бахшида ба моҳи шарифи рамазон ширкати софсавдо тахфифҳои худро эълон мекунад. Нафароне ки аз дарди меъда, рехтани мӯи сар, доштани кирм ва ё сафедшавии пӯсти бадан азият мекашанд, ба онҳо дороҳои софсавдоро тавсия медиҳем, ки барои зиёду кам кардани қад ва вазн ёрӣ мерасонанд. Дороҳои Алҳадая ба намуди капсула ва равған, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия. салом алейкум ба ҳама бародаро. ҳозир насиб бошад Нурулло Алиев дар прямой эфир медурад, бо ӯ суҳбат хоҳем кард. ва ду савол медиҳемш, тамом ба ҳамин саволҳои шумояни мухлисон. салом алейкум Нурулло. ҳоҷӣ созаши хубӣ? Alhamdulillah, kasod خوبی سلامتی سوزه. шукр. Комментариҳо бикшем ки ман саволҳои худам метавонам дита баъд ба ҳамин вақта бисона мегирам. Tamam. Нурулло, якум савол ин, барои чӣ мисол ним соат бой мондан дар вақти балечко рафтан турнир админӣ чӣ метавонӣ гуфта ба тамоми мухлисо? Короче, фейс гузашт, ҳама хуб гузашт. Ҳама мо вассала ҳеҷ чизе мақсад саҳар бо саҳари ҳамин рӯзи бой хесем, ма тренировка кардам 200%. уже либосомона ҷамъ кардем 3 соат дар бой монданда. СМС нависад ки поён фурӯи ҳаматона мирукавад мақсад старшиёи ҳами ҳар як боец поён фурӯем. Турнир перенеси кардан барои дапага. Фаҳмидӣ? Хай мо фуромадем поён гуфтем чӣ гапа? Гуфтан хам хали айрӯи коронавирус намондесиян боя мақсад айрӯи вирус айрӯи намондесиян админит кардесиян. Айн боя пага да мешава да дига зал. Мо хай пага да шава ҳеҷ гап надорад. даже ҳама медонад ки 74 да ҳаёти сараш якум бор кардагиай. Мисол ду рӯзда боец даже 20 кило ганят карда бошад, ду рӯзда ҳам 20 килоша мегирад. ҳам қиястай ма даи даже да ҳамин чиз розӣ шудам ки мақсад ма бизанам да ма ин қадар 6 моҳ дака ма айхона дурум. як хеле хиёл мекунам ки мисол дака 1000 рамад ба балешко ма ягон чиз намегӯям 800 рубл да билет мехарам. як хеле хиёл мекунам мо 6 ноданам ҷафа ба овем ранги мақсад ба ов зиндагӣ мекунем. морам расхо дорем, морам ин қадар чи морам намехоҳем ки бой нашава ака. агар ма чӣ ба маш мекунам, ма чӣ ба худ азоб метавам, ма чӣ ба айхона дурум иқа. мисол гуфтан ки мезанем карҷудем тамом бегонӣ шуд, гуфтан без рител мезанем. без рител уже мара насено полни пари ма гуфтам без рител чӣ қадар одам билет харида чӣ хали без рител мисол мезанем мо бигирен рителро бимонен исуса. охири гап мақсад гап шуно омад ки Нурло айрӯи бойт администратсияи Москва 2000 тоҷик билет харидагия 2000 урус билет харидагия айрӯи бои шумо мумкин межнационални ҷанги калон шава. баъди победаи ту яке ӯро бизани яки ягон урусо ягон чи бигантра ягон чи синет партиян тоҷико хаб намекунанд ёки ки мисол хай спорт ёки ту бойти тоҷико хаб намекунанд дод мезананд ки раунди бой шава ягон тадабутан мисол ҳами ҷанги калон мешава ҳамира пешгирӣ кардесиян. мисол ҳозир ту ҳо меги мисол айрӯи ти қадар тоҷик ту мисол меги барои тоҷик айрӯи ти қадар тоҷик страдад мумкин кунад мумкин як хелоша маҳкам кунад як хелош ҷанг шава як хелош чӣ шава. ҳамин боя мо админит мекунем мо дар наметавонем ин боя мисол агар ҳамин бои шумо бишава турнири файда наета полни дига маҳкам мекунанд дар Москва иҷозат наметаванд гузаронданда. гуфтесиян ки ҳамин ду боеци бисёр балершик дора ҳамиёра снимат кунед айка боишуна перенеси кунед мақсад мо вақте ки тайёр шудем мақсад ҳама тарафа ба метавонем хали массиви одама гузаронда мақсад массиви балершикора. фаҳмидӣ? яъне ки Камил Гаджиев ҳамин суханҳо азад ки безопасност ай ҳама гуфтан ма якум условиям ба номи Аллоҳ қасам Аллоҳ ягон чизи бузург нест ка ма ягон кас мутам нестам ягон кас наметарсам. якум условия ма дар он ҷо ҳам хебуд ки майли ҳамин бой нашаванде айрӯ ягон кас пасрадад накунад. якум условия ма барои бой нашудан ҳар як пули тоҷика билетша бармегардонен метем. мара даст додан абишатм кардан ки ҳама пули тоҷикора кадом билет харидагия бармегардонем метем. ман гуфтам тамом ма бо тайёр мешавам баъди рамазон ман мезанам фарқ надора кати ия кати уша кати
любойташ ман вақт тайёр ман вақт машқ ҳестам ман формадай ман мезанам тамом глан ма вес макаду макад вастанамишум тайёр ма 3 соат дабои монданда иҷа ман виноват нестам ки ахириш мега ки Нурулло бародаро ма ба номи Алло ман намехоҳам кам хали шава бачат ма их ма 800 рубл да билет мехарим ма як моҳа расход фақат як тренерам $1000 мегирад ма як витаминизатсиям $400-500 дига мешава ма их қадар расход мекунем ки манам ҳамин бой ҳамун покриват кунам расход не ки меня ҳичи бо мо алҳамдулилло мегем двигаться мекунем шумо бояд дар хали ситуатсия ма фахр мекунам ба номи Худо Акаев Амриддин ма кадоме ҳамҷа тамошо дорам ма ба Худо фахр мекунам ки ин қадар айруи балеришко моро ҳозир спортсменора моро айруи балеришко ҳозир ҳурмат мекунанд ба Худо Акаев Амриддин моро ҳозир айруи балеришко айруи бародаро ҳурмат мекунанд ма як борига ҳазор рамат бо як борига узр мепурсам ҳама ки Нурулло ма виноват нестам бахшиш перебиват лекунам иҷада ту виноват нестӣ иҷада ки яъне ки мақсад пасрадат накунам балечкои худмону балечкои ва ё мақсад конфликт наша мешид ки ҳамин мисол Камил Гаджиев мисол ё ки ҳамо Мурада мегуфте ки отдельный сектор мақсад ақаллан на имконияти ҳамин хелам намешид масалан тайёрӣ карда буданд ака ҳамаша тайёрӣ дида буданд пеша ки администратсияи Москва иҷозатшон надод лига не бо лига дафторш бо калон дора ака администратсияи Москва иҷозат надод бойда фаҳмидӣ ака фаҳмом яъне ки администратсия иҷозат надод ки пасрада администратсияи Москва иҷозат надод ака файднаи чанд мақсад убид кардид як зала арендаш қариб таи 3-4 миллион зал аренда гирифта буд гарани турнири шурӯъ карда буданд не ки мози турниришон дар як бункер гузаштаиста мисол айрӯи ки айрӯи бои мо ки чӣ нашавад балеши ҷанг ба ҳеҷ ҷанг нашавад межнационали мақсад ҷанг нашаванд мобайни худшон айрӯи ҳамин ака мумкин аки ягон ҷойва эснез ай моҳи апрел ҳамо номшона нагирем ҳамин паътора вай шонайда ҳам балечко ҳамо калора мақсад ҳамо Гитлер ба дунё омадагия бо ҳамин моҳша мумкин ҳамин сабабам шида боша ки гуфта ҷамъ шавана ай сеё ягон гап мешавад ба ҳамин хотир мумкин да мумкин абоя борга балешко да бугу ака бародаро таи бародаро пано рихто мо виноват нестам виноваде бача бале медонем ҷа ма 15-16 кило вес ганият кардам ма ҳамаи чира кардам ки ҳамин бой бишава ма худам да ҷангкунӣ мефурам ма инқадр тайёр шудам ки ма бой занам ма целам до конца ҳамин сол ма UFC рафтана иншоалло бояд ма бизанам ма бой бизанам ма бояд бирам уже ма менеҷерҳои американский дорам уже ай қисмат даводав кардагам бояд ма ин ҳозир баъди рамазон Америка равам ма уже ма бояд бой занам ки ма акумарам ягон чӣ нестам ма ҳама пасрадат зиёд ма кардагим кадоми билет гирифтагай 4-5 рӯз пас ҳама ба билетош меравад пулош обратно мегирад тамом бале яъне ки мақсад Нурулло ҷон ту аҳамият натеҳ ӯ як хеле дар байни ҳазор кас як таним комментариё менависа ӯро аҳамият натеҳ ҳамаи мо туро мефаҳмем мисол дар ин ҷа худат виноват нестӣ дар ин ҷа организатсияам виноват неста мисол просто ҳамо мақсад ман динам гуфтам ки дар прямой эфир ки як сайта хондам ҳамон ГУВД МВД ҳамон Москва ба гардан нагирифта безопасность шаки мақсад ҳамин вале конфликт мешавад аз ҳамин сабаб мухлисо шуморо правилно бифаҳмед Нурулло шабу рӯз тайёрӣ дид збор гузашт машқ кард ба хотири чӣ бирои ҳамҷа обрӯи миллати давлати худаш семьяш тамоми моро бардора мисол намехоҳад ки ҳамин бой отменит шавад даже розӣ буд ки ин ҳамин рӯз без зритель бизана мисол без зритель назаданашам ҳамин сабаби без зритель дар ҳамин ҷа никак невозможно буда мондан Нурулло без зритель назаданашам гуфтанд ки ҳозир ту без зритель мезанӣ по-любому тоҷиков балеришков зала меёванд меёванд пишти зал ӯ балеришкои ӯрам мақсад локомотивай кохака ӯрам ҳамин чизоян кохам кало ӯрам гуфт меян ҳамҷа ҷанг мешава мақсад иҷозат надодан ака ман намедонам барои чӣ ман ама хуб ҳар ду таво саг мегирифтанд ягон ҷо мемурдан мемонданд ҳамхалиҷдам розӣ будем ба номи Алло ҳамхалиҷдам гуфтем ҳеҷ ка намефаҳмад биё саг хай ҳам чишон администратсия увд чишон гуфтак мо ба гардан намегирем чиза
ва диюм савола мегум баъд ба ҳамин вақта зиёд намегирам. баъди рамазон ба файтнай мақсад баромад бекунед ба ҳамин ҳариф ё ки ба дигар кас бо ани хаст ё не соли намедонам оли маълум нест ака ба фикрам ки ман хиёл мекунам кати дига намешава барое ки дим кунам шава ҳамин ситуатсия во мехелад ман намехоҳам дига ин ситуатсия вохӯрам ман ки дига кас бизанам што бой бизанам ман 3 4 5 6 мода инҷа тайёр мебинам бо ҳам хали биём вез ганяк кунам иқа кунам уқа кунам иқа расод кунам биём бо боем нашава. бале хайф ҳамон нуруллоҷон ба ту муваффақият орзумандем ҳама вақт зинда бошӣ ай баъзе балечико хафа наша во ма бахшиш мепурсам ҳаракат мекунем ки исправитшон кунем шерои на правилно бифаҳмем нуруллоро и виноват нест организатсияам виноват нест виноват намедонем кияй вобшим ҳамин МВД Россия хеле нурулло гуфт хеле камили гапа назад дина камил гуфт толид мешава бо ай гапшон гаштанд имрӯз ба ҳама маълум шуд ки ай сабаби балечикои ӯ тараф вай бениҳоят ҳарифи нурулло бениҳоят балечик бисёр дорад ҳамун ними стадиона балечики ҳамун пур мекунад во шер мегӯянд бай мегӯянд калон анӯхи ҳам хелас нурулло шумо ай пара бародаро ая ав пара якташ як сухан мегӯяд мисол ака ҳамин байни группаи худмон киши темияи худмон ай группа говорят чурка мегӯяд ты братан любой хел вай ответ метӣ ё ки ваё любой время мусобиқа омадан ку бародаро ё мусобиқа биёянд ва ё ҳушёр ҳеҷ вақт намеоянд ҳамин медонен ҳамин ситуатсияро ҳама вақт мезананд ба мусобиқа меоянд по-любому ягон гап мешид сабаб ҳамин будае ки турнирро отменит карданд хай умедворем ки баъди рамазон нурулло яке ай беҳтарин боисои республика бинем иншоалло ман ҳама вақт ҳама вақт меҳнат мекунам ҳамин желание дорам ки ман иншоалло ман то до конца ҳамин сол хай гапа бисёр намекунем иншоалло бугу ака оли новостиё мешава иншоалло новостиё мешава ба худо қасам макунам хе фахр кардам ки айрӯи ҳамин қадар балел чигарӣ он қадар бародар ҳисоб гуфтане ҳамхали охир омадан дидам падешкара кайф кардан чунон ва ё аждад накардан ки мо тоҷико ҳозир алҳамдулиллоҳ ҳама қад сарҷам ҳама қад рӯж нишидагем ва ё намедонам ки байни мо данем хали ҳоз баъди бой нуруллои хали нурулло бои ҳоз ва ё намедонам ва ё даже нафаҳмам ва ё ҳамин хиёл мекунам ки мо ҳама вақт дуруж нем не ки мо ҳама вақт дуруж нем ман ба худо фахр мекунам ман ҳама айрӯ ҳамхали балечикарӯ ҳамхали тоҷик будану айрӯ ҳамин чизо ба худо нанг тоҷикида нишон додан кайф худо конечно бачаҳои худмон фаҳмидаестанд рӯз ба рӯз зиёдтар ки мисол бачаҳои худмон яъне дастгирӣ кардан дар кора ба мисли худат варзишгарора мисол ва дигарора ҳама вақт дар баршон истанд дар кор ки организатсияҳо ҳамаш гуфти худат уже дидаистанд ва мебинанд ки чӣ гуна ва спортсменҳои худшонро дастгирӣ мекунанд яъне сплоченность будани мардуми моро бениҳоят хуб аст ва касоне ки баъзе бародарҳо дина додувой кардиям ва время турнир хайбу намедонистанд на самом деле мардум ман мегӯям ку агар як рӯз пеш мешид ё ки 4-5 соат пеш мешид мо группа мепофтем худат мемонди дигарон мегуфтанд мардум намерафт ё саргардон намешид омед дидем ки мо бой мезанем ака то ин ҳами саҳара ба омед дидем ака барам ко ман ягон чӣ намондум ман ҷавоб надодам ҳиш када гуфтам ҳамин бе ҳиш када ҳам ҷавоб надодам ҳамин аниқ шава ки ҳоз мара бигӯям ту мезанӣ мақсад ба ман бигӯм ки ман мезанам ки иҷозатшон надодам дига хай баёрам фаҳмидам ки бале бале хай нуруллоҷон зиқ наша ҳамашай пешай ба ту муваффақият орзумандем рамазон кади муборак зиқ намешем иншоалло ягон кас намурда ягон ҷӯш нашикаста ягон травма нагирифта бо машқ мекунем далчи бо тайёр мешем бо мерем бой мезанем иншоалло поддержкаи шумо ба ҳамхали поддержкаи шумо иншоалло мо не только крюкуфа морюкуфа ҷурюкуфа любойша иншоалло мезанем любойша мешканем конечно ҳаварам даст ду по доранака морам ягон чӣ кам бале бале ҳамин лоиқ я боридан можно просто меҳната сахт карда бале гуфти ҳамин лоиқ ки ба эцое ки дар UFC мезананд мисол аворам ду даст по доранд қати любой таж заде
чеченшам, доғистоншам, қазоқ, любой нацияш хатизаде, ягон ҷой ба ҷойш нест. Американсам, бразилсам, любой ташга Аргентина. Хайч канамуда қатиам аз зади нишон доди тоҷик будана ки ма барои шумо фахр мекунам, худо нигоҳбонтон боша. Ан вақт дар бартонем, шумо ҳаракат кунед бачаҳо. Камила акай Фарух ҳамонҷай шена ҳама вақт. Салом алейкум ака. Ака шумо бисёр фаҳмидем, дастгирӣ мекунед спортсментора, зинда бошед, саломат бошед акаҷон. Худо дар коротон баракат бисар. Хеле будай бачаҳо. О. Насиб дами буда. И ака як бародаро мислам мухлисое ки нигоҳ дорад, акамшон як бародаро ҳаст ки спортсментора дастгирӣ мекунад. Худо мисол ба мисли ҳами бародар шербачаҳоро зиёд накунад ки дар барашон бестанад. Бигӯянд мо хизмати кӯтаҳи гап ки шумо обрӯи миллату давлата бардоред спортсментҳо, мо шуморо дастгирӣ мекунем. Саломат бошед. Раҳмат ака амрин Алло нигоҳбон бародарҷоно. Майли Нуруллоҷон.